қабл аз оне ки ин наворро оғоз мекунем, шуморо огоҳ менамоям ки рӯзи саиди ҷумъа муборак. Худованд кунад ки падару модар, аҳлу оила, зану фарзанди ҳар яки моро бо имон нигаҳ дошта ва бо имон аз дунё бибарад. Худои худовандо, ҳар муроду мақсади неки диниву дунявӣ дорем, худовандо ба муроду мақсади некмон бирасонамон. худованд дунёву охирати моро обод бигардонад. боз ҳам мегӯям, худованд моро бо имон нигаҳ дошта ва бо имон аз дунё барад. дӯстони азиз, ҳар як калимаи ин наворда иншоаллоҳ шумо савоб мегирем ва ҳар киро дӯст медорен ин наворро ба ҳамон дӯстотон равон кунен. шояд ки зарраи савобам ба мову шумо бирасад. худованд нигаҳбонтон боша. навора тамошо мекунем, ҳаловат мебарем. шабакаи интернетии Шорух Официал тақдим мекунад. барбигардонед. аллоҳ ёри овари ҳар яки мо шумо. салом алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама мардуме ки дар шабакаи мо яъне ки Шорух Официал обуна ҳастанд ва беҳтарин дастгириёро кардестен. аз ҳар яки шумо миннатдор ҳастам, бародарон, хоҳарон ва ҳама мардуме ки наворҳои моро тамошо мекунен ва дар ҳама ҷо падилица мекунен. ба хотири ҳамин қадар дастгириҳои беназири шумо хостем ки як бо маслиҳати шумо, яъне ки шумо чӣ фикр дорен дар ҳамин фикри ма, хостем ки ҳамин як сарда чанд сар хубтарай мақсада хостем ки бо ҳамин мардуме ки дар шабакаи мо обуна ҳастанд ва наворҳои моро пайваста интизор мешаванд ва пайваста тамошо мекунанд, хостем ки ҳамин маслиҳата дар сарҷамъӣ кунем ки савобаш ба ҳар яки мо бираса, ба ҳар як шинавандае ки ҳар як садоро мешунава, савоб ба он шахсиятам бираса. хостем дар шабакаи Шорух Официал як озмуне кунем ки чӣ хел гӯем, озмуни қориҳо ҳам номонем мешавад, барое ки оли бо бисёро ба фикр мегӯянд ки айрӯи садои умед гирифт. на дӯстони азиз, вақте ки озмуни қориҳо шуд, ин айрӯи ягон кас гирифта намешавад. ҳар кас аз имони худаша, аз гуфта ақлу фаҳмиши худаша ҳамин корро мекунад. мисол, ман акн ба иззати нафси ягон кас расиданӣ нестам, лекин ҳар рӯз дидестем дар барномаҳои ютуб, дар шабакаҳои ютуб дидестем ки мисол ина ҳастанд бародарое ки конкурс кардестанд. мо ака кор надорем, ҳар кара гуру қиёматаш аделния, мисол саволи ҷавоби мо аделния, айваё аделния. мисол конкурс кардестанд, мисол батл ташкил кардестанд ина бародармон Синат Шарипов, ва мо хостем ки ами озмуное ки амино кардестанд қафо намонем. мо озмуни қориҳо ташкил кунем ки агар ҳарчанд ки мо чӣ мегӯянд, гонорари зиёд ҳам натиҳем, аммо савоби зиёд медиҳем. иншоаллоҳ умедвор ҳастам ки ҳар шахсе ки ин навори моро тамошо мекунад, ба ҳама дӯсто, ба ҳама рафиқош равон мекунад. шояд ягон қорибача, шояд ягон шарт ва зарур нест ки ту қори кулли Қуръон бошӣ, ё ин ки шарт ва зарур нест ки ту қори бошӣ. шарт ва зарур он аст ки як сураи исломӣ хонда битонӣ, як бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта битонӣ, басанда аст. хулас, қонунҳои озмуни мо чунин аст. ҳар шахсияте ки навор барои мо равон мекунад, дар зери видео мо рақамҳои худро мегузорем. ба мо навор равон мекунад, фақат мо нашид яъне ки бе ягон музика, бе ягон чиз нашид мехонӣ, кадоми жиланиш нашида боша нашид мехонӣ, кадоми жиланиш сура хонида боша сура мехонӣ. хулас, сураеро мехонӣ ки дар ягон канал аммо видео партофтагӣ набоша, видео собствени нав боша, хеле чиста худат камера кунӣ, дар рақамҳои ватсап ҳасте, дар рақамҳои ватсап равон мекунӣ. ин якам қонуни бозиай. дуюм, кадоме ки нашид мехона, дута озмун мекунем, ҳам озмуни нашид ва ҳам озмуни
сурахонӣ мисол ҳардаш як озмуна баъд уҷада мо мемонем галасаванӣ яъне ки овоз мемонем да уҷа ҳар як қорибачае ки аллоҳ умри баракатшон бита ҳар як қорибачае ё ҳар як шахсияте ки аз ислом як нақтаи хабар дора мехона нашидча тарзи овоз тарзи ҳаман амуд гуфтаи гапо аму галасаванида мемонем ҳамун кадом қорибачае я кадом марда ки мисол ай ислом ҳар яки мо алҳамдулиллоҳ ай ислом бохабарем лекин кадоме ки иштирок кардан мехоҳа мехона нашид мехона ё ин ки сура мехона дар шабакаи мо видеош мебурая мо сарҷаъ мекунем ҳамаша 10 нафар мешава 20 нафар мешава видеора агар ки бинем ай ҳадди баъд бисёр шид дар озмун иштирокчии мо видеора дита сета мекунем мисол давом ба давом акн ранги сериал не алҳамдулиллоҳ фикр мекунем ки ин суханои ман ба ҳар яки шумо писанд омада истодааст ва ғолибан аму комментария мисол комментарияда менависонем мисол як видеода мисол на 10 нафар қорияй ҳамҷа галасаванӣ мемонем номои ҳар кадоми амро мемонем алҳамдулиллоҳ ҳар як шахсияте ки камтар илмаи қуръон дора ва илмаи ислом дора иншоаллоҳ ки беҳтарин садо дора беҳтарин овози хуб дора ва ҳамҷа мо мемонем галасаванӣ мемонем галасаванида кадоме ки ғолиб биброя мисол ина як видеода ина мисол 10 нафара ай 10 нафар мо 10 та видео мондагием мисол видеора дурозам намекунем дрози 3 минут калтаи калта ай 1 минут зиёд боша хулоста видеора мепартоем мисол ним соат мешава ё ин ки 20 минут мешава мепартоем сараш метем мардум голоси хча бита мисол кадом қори бениҳоят задиват кардам сараш диромад бениҳоят мефураш ки ҳар дам ҳар минут гӯшаш куна анаму шахсияда метавона овози хча бита мо ҳар як мисол дар комментария дар якм комментария ҳамина закрипид мекунем номои ҳар як қорира аделни менависонем ту дамуҷа даму комментарияе ки ман нависондагим якм комментарияда кадом қорие ки ба ту писанд шуд ҳамуҷа голоси хита то қадан аму номи аму менависӣ мисол фалонӣ тамом ина мисол муҳаммад ина ё ки аҳмадҷон ё ин ки фалонӣ ё ки беҳмадонӣ хулас ҳами голоси хита даму шахсият мети ҳар шахсияте ки ба ту писанд мешавад акн мо мисол канали мо монетизатсия надора ё ин ки канали мо популярни нестае ки мисол мо призои калон монем не ки ба мурури замон иншааллоҳ акн ҳамаи ин барои як пешравӣ кардан барои як канал монхестан барои як савоб гирифтан аст бозам мегӯям ки будак дигар корое ки ман бояд мекардамаш не ки алҳамдулиллоҳ хеле ман ира фикр кардам алҳамдулиллоҳ худоро шукр хеле ман ина фикр кардам ба сарам тов додам мисол чанд қадар фикр кардам ки ман ай ҳама хубуш ки роҳи савобша биёбам анами роҳша ман интихоб кардам ва фикри ақидаи ҳар яки шуморо интизорам ки шумо дар ҳамин мисол суханои ман чӣ гуфтанӣ ҳастед ва шумо чӣ фикри ақида доред ҳар шахсияте ки бо мегӯм ки иштирок мекуна видеоро равон мекуна рақамҳои ватсап ҳаста видеоро равон мекуна ва мо интизор мешем як рӯзай ду рӯзай интизор мешем ки видео да ҳамаи ҷо паҳн шава ва ҳар як қорибача ҳар як ҷавонмардое ҳастае ки иншоаллоҳ иштирок мекунанд видео да ҳамаи ҷо паҳн шава ва мо интизор мешем ҳар кадом видеои шуморо бо мегӯм ки видео да ягон канал хоҳиш мекунам партофтагӣ набоша ки бозам мегӯм ки канали мо барои пешравӣ кардан мисол ҳам барои савоб гирифтан ҳам барои ки ҳар як шахсияте ки видеоро гӯш мекунад иншааллоҳ ба амри аллоҳ ҳамун савоб мегира ҳамун шахсияте ки сурара мехона ё ин ки нашида мехона бо мегӯм ки пожелания ё нашид мехонӣ ё ки вай чӣ ном дора ё сура мехонӣ ё нашид ҳатман дар видео хитом битовен оли бисёре мега ки mp3 бикунем партоем на дӯстони азиз бояд чеҳраи нуронии шуморо мардум бибина ки баъд голос бута шумода ман метавонам ки ҳозир мисол галасаваниро монама ҳам хеле рафтан бигира на бояд шумо хитона нишон битен аз сабабе ки хай ҷои мо мисол ҳар яки шумо иншоаллоҳ ба амри аллоҳ ки маро мешиносен шарт ва зарур нестае ки мисол ҳар як видеода ман хидма нишон битам
ба ҳамун хотир видеои пештарама бинен, ҳатман мара медонен, мешносен ҳар яки шумо ки ман киям ва чиям. хулас гапа зиёд намекунем дӯстони азиз. дӯстони аллоҳ, қориҷоно, шахсоне ки аз Қуръон илм доред, марҳамат, биёен иштирок кунен. акун ҳамаи ҷоша гуфтем, ҳамун мукофотша нагуфтем ки чӣ мукофот аст. акун инша дар якҷоягӣ маслиҳат мекунем, як пули муайяне тием ки барои ҳавасманд гардондани ҳамун, барои ҳамун болидарӯҳии ҳамун шахс, кӯдак бошад, калон бошад, фарқе надорад. мисол барои як болидарӯҳӣ аввал мо мисол мебинем ки мардум моро чӣ хел қабул мекунанд, баъдан бо метавонем ки ба дастгирии шумо каналмон ки пеш рафт, иншоаллоҳ пуле ки аз канал мегирем мисол бо озмуни калонтар ташкил мекунем ва призои калонтар мемонем барои қориҷонора ки мисол як аз пушти илми худ соҳиби аноланун шавад. шояд ки ба ӯ ченахай бо сумои калон мемонем, ягон чи мемонем. ҳамаира маслиҳат мекунем дар якҷоягӣ ва рақамҳои ватсап ҳастай, ҳама хориё боброен дар алоқа бо мо. иншоаллоҳ ҳама каса худо хоста бошад хоҳем як группа ҳуй мекунем дар ватсап, хоҳем ки аделни чахчах мекунем ҳар якмон ва фикри ақидаи ҳар яки шуморо бо ман мегирам. бо мегӯм ки ая сарда дасте сархубай ки бо фикра мақсад равшантару хубтар мекуна. гапа зиёд намекунем. нашоти гонораротон, нашоти ҳамаи чизтон чанд ҷо монем, якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, ё ин ки якуми холӣ, ё ин ки хай иша ҳама каса маслиҳат мекунем дар комментария суҳбат мекунем ва дар рақамҳои ватсап ҳастай занг мезанен, бо мо дар тамос мебироен, суҳбат мекунем. иншоаллоҳ боварӣ дорам ки ин видеои ман ба ҳамаи шумо маъқул мешавад. алло нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. қориҷоно ҳаракат кунен. дар овози ширинтон ҷонам, шумо иншоаллоҳ шафоаткунандаи мо ҳастен. аллоҳ ёру ёвари ҳар яки мо шумо бошад. худованд ҳар яки моро ва фарзанду набираву абираи моро ба қори Қуръон насиб гардона. боқӣ сарбаланд ва хонаобод бошен. ҳатман шуморо дар комментария ва дар ватсап интизорам. худо ҳофиз. бар бигардонед. аллоҳ ёру ёвари ҳар яки мо шумо.